Кӯмака халқи муҳоҷир мекунад. Вай блогерое, ки сари қавртон намекунад, ягон блогер ягон чи аз худаш намекунад. Рафтам қатъи ҳаваё, да вагон хоб рафтам, акай Муҳаммад, дар зимистони хунукӣ. На об дошт, на ало. На ай бобоҷон метарса, на ай нао лангариш. Лангариам навиштам, акай Муҳаммад. Чӣ дар кор, ака? Мега, ки бӯи гӯи гов менед. Мегаму футболкаи танат бӯи гиги гов мекунад. Бурукат бӯи гиги гов мекунад. Ними ҳами муҳоҷири ҳами чи ҳама мо ай нухсад тарафҳои кӯҳистонану чи бобоҷон худаш фуромӯш кард, ки худаш аги ҷоҳае худаш ба чӣ хел буда, ки ози ба пули мурдаҳо бизнесҳош вазмин шидиям. Дига бӯи гӯи гов менем, бӯи гӯи гов кунем, меҳнати ҳалол менем, мақсад. Бӯи хун накунӣ, главный. Номроша дод, да номрош навистем, ҷавоб надод, ака. Ва нагуфт, ки э, бира пеши ма, бӯи гиги гов мекунад. Гӯш кунед, лайку, подписаться, документ. Кӣ буд вай блогер? Акаи бобоҷон 88-е кияяму. Ҳама салому алейкум, бардор, хуш омадем ба канали См Шарипов. Бо шумо ҳастам ман, автори канал Муҳаммад Шарипов. Рубрикаи «Ҳаёти муҳоҷир». Дар барномаи мо имрӯз ҳузур дорад як зани тоҷик, як зани муҳоҷире, ки дар Федератсияи Русия қарор дорад ва ба кӯмаки ҳар яки мову шумо ниёз дорад. Ва дар ин барнома боша, мо мефаҳмем, ки чӣ ин зана маҷбур кард, то ки пушти экран бирояд. Ва ҳамун блогере, ки як ниёзманда видео мекунам, ҳамун блогер бояд худаш аз суми ҳамун рекламаҳоеш, ки аз ҳамун видео мегирад, бояд аз суми ҳамун гирифтагиҳошам бояд хайр кунад. Чунин талабот бинависем, ба ёд бигирем. Ман намера дар каждый видео такрор мекунам, ки чтобы ҳами як чизи шава, ки дар байни ҳами мардум бичаспад. Блогерое, ки аз суми рекламаҳошон дар ниёзмандо хайр кунанд, медонед, чӣ гап мешавам? Харомхӯро уже кам мешавад. Ин уже анъана, ин мода уже аз байн меравад. Так что, бародаро, гапа зиёд намекунем, барномаро сар мекунем. Ва чунин сарпарастои барномае, ки ба мо имконият медиҳад, ки мо дар ниёзмандо хайр кунем, ин ҳастай ширкати «Парвоз Авиа». Билетҳои ҳавопаймо ба тамоми ҷаҳон ба нархи хеле ҳам дастрас, ҳамчунин гузаштани граница тавассути ҳавопаймову мошини майда. Ва ширкати «Шифо Ҳиҷома»: ҳиҷома, массаж, фитобочка ва доруҳои гиёҳӣ, ҳамчунин лавозимотҳои динӣ, китоби Қуръону ҷойнамозу тасбеҳ ва ғайраҳо. Рақамҳо дар болои экрани шумо. Салому алейкум, як бор дигар хуш омадем ба барномаи мо. Аввалин суханҳои худтонро занг занем, ки шуморо чӣ маҷбур кард, то ки ба ин барнома муроҷиат кунед? Ассалому алайкум, акай Муҳаммад Шарипов. Ҳазор раҳмат, акайҷон, ки дар муддати кӯтоҳ ҷавоби хидмат гирифтем, мақсад, моро қабул кардӣ ба барномато. Ҳазор раҳмат, акайҷон. Акай Муҳаммадҷон, аз шумо хоҳиш дорам, ки дар эфирро ма нишон надиҳӣ. Основной, асосан мушкилии шумо дар чие? Ба кадом хотир, ба кадом мақсад, чӣ проблема доред шумо? Акай Муҳаммадҷон, қарзидори вазмин шидем, мақсад, мазам гирехт, дига натонистем ами. Барои чӣ қарздор шудем? Шавҳарам маҳбаста ғалтид, хонара дар залог мондем, акай. Чӣ ба залог мондем? Ба кадом мақсад? Ба мақсаде, ки маблағ бигирем, мақсад, ва ё садама кард додан. Мо бояд лечение, дору, укол мегирифтем, амо одамои ҷабрдидара то вақте ки ҳаёт буданд, мақсад, ами ҳафта, ним ҳафтае, ки зинда мондан, дар уҷа расход шид. Яъне ки шавҳари шумо садама кардагӣ буд? Ҳо, хонара да як занак да залог мондам, 120 000 сомон гирифтам, акайҷоно. Гуфт, ки 120 000 метим, 140 000 мегардонӣ, дар ҳами қасрок меёрӣ, метим. Гуфтам, ки майлаш, ҳами шавҳарам бирояву ҳами мақсад, ҳами мушкилиҳо осон шаванд, майлаш, кор менам, мегардона, метиҳад, хай, ба миннатдоргӣ. Яъне ки шумо сума гирифтем, ки ӯ ҷабрдидаҳоро, мақсад, кӯмак кунед, то ки шавҳартон дар натиҷа шавҳар уже мебуромада? Ӯ ҳин зинда буда, камо, мақсад, садама кардагӣ дар больница будан, беҳад доруву уколо дар кор буд, маблағ, ки, мақсад, ҷуни ҳамо одамам бихарему, мақсад, ҳамаи проблемаҳо хуб шава, ки мутаассифона. Статья сабуктар шава. Статья сабуктар шава. Мутаассифона, ҳамеха ҳаракат кардем, хай, насиби Аллоҳ будай, ва ё аз байн гузаштан. Шавҳарам, мақсад, дар маҳбасай, хай, ҷазоша мегира. Ба ҳамон хотир, акайҷон, натонистам суми занака гардонда. Ман худам дар муҳоҷиратам кор мерем, ака. Натонистам, ки суми занака бигардонам, акай Муҳаммадҷон. Хонаи 30 000 доллара рамун занак да 120 000 сомон гирифт уже. Ба муҳоҷират меҳнатӣ барои чӣ мақсад рафтем шумо? Кор кунам, қарзои мардума бикардам, ки хунара мақсад бигардонем, бигирем, нашид, натонистам. Азам гирехта худам тоқа айси фарзандома сумрои менем, акайҷон. Чанд фарзанд дорем? Дута фарзанд дорам, акаҷон, дута духтарак. Чанд хайна? Яташ синфи ҳафт мешава сол, яташ 2 сола. А шумо чанд қадар дар Москва, дар Россияин? 2 сол шид, ака. Кӯдак аз қариб 3 моҳа буд, ки кӯдаки ширхӯра мондам, омадам, акаҷон. Ба кӣ нигоҳ мекунам кӯдака? Дар хешомо, яка. Модар ма маъюбай, мақсад, ай соли 98 модарам маъюбай. Беғиболи мо ки модарам наметавона нигаҳ кара, фарзандом дар хонаи хешома. Ба ҳамроҳи кӣ шумо Москва рафтин? Худам, ака, билет гирифтаму қарз кардам, бо билет гирифтам, омадам. Ҷо пои кор ҳама тайёр буд? Не, яка, ягон ҷои кор тайёр набудак. Ҳамо та худам хестам, омадам. Таваккал ба Худо. Ҳо, таваккал ба Худо, хестам, омадам. Омадам, дар ҳама аэропорт як блогере ки ҳаста ҳамиҷа, ҳаваям вохӯрдум, ки салом алейк кардани бидам қатише. Мақсад, мушкилиҳоро гуфтам, мегӯм, ки ва ё вақт надоштиян, хай, гап назадан, номрои телефоншо додан, гап назадан. Баъд рафтам. Кӣ буд вай блогер? Акаи Бобоҷон 88-е кияяму. Чӣ хел шумо дар куҷо вай дидин? Вақте ки дар аэропорт омадам, дар аэропорт дидимш, ака. Ҳамонҷо касеро провожать кард ё встречать кард, дар ҳамонҷо буд. Мақсад, оя дар видеоҳо медидим, ҳамо дар ютубу. Ҳам вақте дидимш, ҳамқа хурсанд шидим, ки гуфтам: «Акай Бобоҷона дидем, ҳозир мумкин ки, мақсад, мушкилиёт ма бугум, осон мешаванд, ягон ёрдам мекунад», ки мутаассифона, ака, мақсад, моро қабул накард, вақт надоштай. Номроша дод, дар номрош навистем, ҷавоб надод, ака. Ва нагуфт, ки бира пеши ма, буи Гиги гов мекунад. Гӯш кунед, лайку, подписаться дакме. Акаи буи гии говози и не, видеоҳои нав шай. Ӯ соли мо омадем, мақсад. Ученда хеле гап намегуфтам, ученда бачаи хубак буд. И видеое ки ҳози, мақсад, миллата пас зада сода, яка, ки буи гов мене, рости, бахшиши бисёр, акаву и фикри хидмаи, мақсад, ман фикри хидма мегӯм, ки беҳад гапи, мақсад, сахт зада, ки ҳами гап морам таҳсир кардай. Мо ҳамиқа мушкил дорем, ака, худ мо ҳамиқа проблема, ҳами ғами муҳоҷирию ғамои худму бас. Ма чӣ дар кор мебирои, миллата пас мезанӣ, буйгӯи гов менӣ? Буйгӯи гов кунем, меҳнати ҳалол менем, мақсад. Бӯи хун накунӣ, главный. Чӣ дар кор, ака? Мега, ки буйгӯи гов менед, мегаму футболкаи танат Бӯи гиги гов мекунад. бурукат буй Гиги гов мекунад. Ними ҳами муҳоҷири ҳамича ҳама мо ай нухсад тарафҳои кӯҳистонану чи. Бобоҷон худаш фуромӯш кард, ки худаш аги ҷоҳае, худаш ба чӣ хел буда, ки ҳозир ба пули мурдаҳо бизнесҳош вазмин шидиян дига. Ҳамонро мегӯм, ки главный анди бӯи Гиги гов кунӣ, бӯи мурдаву бӯи хун накунӣ. Шумо баъд наметарсен, ҳоле ки ҳамин гап задестен дар ҳамиҷа? Ҳамин агар тамошо карда бошен канали мара, касе ки мебурояд, номи ҳамуро ягонча мегира, мегӯянд одамои сохтаи Муҳаммадай, дигар дигараш, короче, ё ки занша, ё ки фалонуш, ҳамин хел гапҳои, мақсад, қабеҳ мегӯянд нисбати ҳамин чи. Шумо ҳамин вообще в курсе ҳастен, нестен? Ман шуморо огоҳӣ кунам, дар ҳамиҷа мумкин ки дарак надошта бошен, ки ҳоло туҳматтон мекунанд. Акай Муҳаммадиҷон, ма як зани муҳоҷирӣ, як зани ҷабрдидае, гуфти гапҳои чи, танҳоем. Ма ай Аллоҳ метарсам, на ай Бобоҷон метарсам, на ай нао лангариш. Лангариам навистам, акай Муҳаммад. Вақте ки навистам лангариам, ки акай лангарӣ, бобои лангарӣ, илтимос, ман як зани муҳоҷир ба кӯмаки шумо ниёз дорам, шавҳарам дар маҳбаса, дута ятим қарзӣ дорум, ака, илтимос, ака, мақсад, ёрдами шумо дар кор. Як видео мекардӣ, ака, ки ҳамин бародарои мусулмони муҳоҷири тамоми рӯи дунё 100 рублиам агар, мақсад, кӯмак мекарданд, мумкин хеле, мақсад, мушкилоти ма ҳал мешид, мумкин хона ай даст намерафт, акайҷон. Ака, ҳамара ман ай насиб мебинем, ине ки мана қабул накардам одам. Бале, ҳар як аз як сабаб мешавад. Мана қабул накард, акайҷон. Навистак навистам, дар ҳамо эфир, дар прямой эфирош навистам. Дар уҷа чандта бародаро навистанд, ки апа, картата бимон, апа, гарданта каҷ нака пеши, ака, картатамон гирифт, мана заблокировать карда. Ай прямой эфир. Чӣ, ба шумо ягон дашном карда будем ки? Не, акайҷон, ман фақат нависем, ки илтимос, акай Рангарӣ, ман як зани муҳоҷир ба кӯмаки шумо эҳтиёҷ дорам, илтимос, зарурам. Смайликакҳои чиш рӯй кардам, бо инитари мақсад гиря бифаҳма, ки мақсад занам бо навистимаш. Айтайми дига одамо менависанд, ки бобои Лангари шери нари, э ҳазор раҳмат мега, қатъи ба ёд ҷавоб метиҳав. Тамоман даже смс ман нахонд. Вақте бачаҳо навистанд, ки бародарои мусулмон дар навистанд, ки апа, коди картата бимон, барои чанд бор ман такрор кардам, амия навистим, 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 ҳар як эфирош медро менависим, ака, ки дар телефоном ҷавоб намедиҳад. Гуфтам, зоҳире, ки дар эфиро мақсад вай кунад. Гирифт, заблок, модератор заблокирован бурмад. Уқа телефон, акаҷун, сарфарона мерам, фаҳмидим, ки дастам кард, ки дигар натонистам. Баъд як акаи дига дар иҷа гуфт, ки бия, блогери дига ҳай, мақсад як занак гуфт, ҳозир муроҷиат карай, биё, дар мо сайти ҳавай бидроем қатъиян. Мо, ака, мақсад чи ка гуфтам, 2 сол шеқафои минош давида содум, корма буд накаран, таваккал ба Худо, хай, хонарам гирифтан, дига амедам надорум. Гуфт, чува уна адвокат ба гарданат гирифт, ки мақсад маблағ дастат тиёр боша, биё, хоната бармегардонем, метиҳем ва мошенники делаша оформить мерем, ки мақсад ба фанди фиреб гирифтай, ҳамаи ҳуҷҷатот ҳастанд. Гуфтам, ҳо, ака. Гуфт, ки биё, як видео бикунем, ага не, биё, сайти См Шарипов будро, мақсад гап зан қатиш. И як одами холис, як бародари мусулмоне, ки мақсад бо рости инора ман қарз дорум, ба ҳамон хотир гуфт, ки мақсад ҳам шуморо кӯмак кунаву ҳам мақсад манам қарзи хидма бигирем, ки қарзи оилам вай мақсад суми хона шуа гирифтагӣ додагиай, айнорам қарз дорам. Мо ягон одами бо мегум, акаи Муҳаммадҷон, ки агар ҳозир запись карда шуда бошӣ, мақсад барои видео бо мегум, акаи Муҳаммад, ки оли мумкин, ки баъди ҳамин видео фикр кунанд, ки ягон одами сохтаҳанд. 100%. Ҳозир номшона гирифтен, 100% ҳамхе мегӯянд. Оли мегӯянд, ки одами сохтаҳа, См Шарипов худаш дар гирдиш занакҳоро ҷамъ мена. Акаи Муҳаммад, ба номи Оллоҳ, якум боши ман қатъи худат гап мезанам. Ҳазор раҳмат ба падарат, ки дар муддати кӯтоҳ мақсад муроҷиат кардам, ҷавоби мана доде. Ина мақсад дар алоқа бурмади, акайҷон. Дар оҷа навистанд, ки ака, қариб 38-40 ҳазор смсай, апа, ждать кунед, мақсад ба навбат иншоалло ҷавоб метиҳад. Бо ман гуфтам, ки беҳад зарурум, беҳад зарурум, акара бирасоне, ки та зани муҳоҷир, қарзидори вазминам, шавҳарам дар маҳбасай, дута фарзанди ятим бигем дар дарои мардум, хонамо ай дастам гирифтан, ина қарза натонистам гардонда, модари маъюб дорум, хидма мазам нестай, мақсад мушкилим беҳад вазмине, акайҷон, беҳад зур омад, ака, ки мақсад я зани танҳоем, акайҷон, дигар зурум нарасид. Ба ҳамон хотир маҷбур шидем, ки видео кунему мақсад муроҷиат кунем ба шумо. А вақте ки акаи Лангари, яки акаи Бобоҷона, вақте ки дар аэропорт дидам, ӯ ҳин ростӣ саломатии худам хай хубтарак буда, хонара нагирифта будан, ака. Ӯ ҳин хона да залог буд, ӯ ҳин хонара нагирифта буданд, қарздор будам, мақсад нагирифта буданаш. Ҳам хел ба дили пир дидимаш, гуфтам, ки ина ака ҳамара мақсад ёрдам менаву дамо чи мақсад видео мебинед, ина Худованд, ака, туғри овардакаш, зоҳире, ки ёрдам кунанд. Мақсад вай кисаи худаш ёрдам намена, акаи Муҳаммадҷон, бо Бале, ягон блогер вай муҳоҷиро мекунанд, блогер сабаб мешавад. Мақсад вай кисаи худаш не, мақсад хоҳиш доштам, ки ба мақсад дастгирии ҳавай ай бародарои муҳоҷири мусулмон, тамоми муҳоҷирои, тамоми бародарои мусулмони рӯи дунё, ки кадмеш дар хориҷа ҳай, кадмеш дар Федератсияи Россия ҳай, дар тамоми рӯи дунё, агар 100 рублиам, ака, саҳми хичо мегузоштану мақсад хайру садақа мекарданд, чӣ хеле мегӯянд, мақсад садақа ради бало, Парвардигор балора ай хонадони мову шумову ай бародарои мусулмону ай ҳама дур куна. Худованд дунёро тенҷӣ оромӣ куна, акайҷон. Мақсад мефаҳмам, ҳозир вазъияти Россиярам хай қинай муҳоҷирорам, беҳад зур омад, ака, ки мақсад пишти экран буромадам, гуфти гапҳои қинай, ака. Яъне ки агар шумо ҳамон вақте муроҷиат кардагӣ, агар Мекарден, метонистен ки хонаро аз даст натен, а? Агар видео мекардем. Агар ҳамун ҳинакаҷун, агар видео мекардем ё ки мақсад муроҷиат мекардем ба пешравӣ, мақсад пеш медурумад, ами се-чор одами хайрхоҳи гуфти гапҳои чи вай мекард, саҳми хучо мегузоштанд, садақаву хайр мекарданд, барвақт хонаро мегирифтам, акайҷун, иқа ба касал намезадам. Ака, ай рӯзе фаҳмидам, ки хонаро мақсад гирифтак дигар наметиҳам, я намуд касал шудим, ака, дигар тамоман нахестим. Айҷон рафтам, анализ супоридим, ака, ростӣ касали, уф. Чӣ набуд касал гуфтан? Анализоро, акаи Муҳаммад, даҳум корпус гуфтам, бигиба гуфт, ки дар ҷигар доброкачественный об холай, бояд ки оператсия кунем. Бира оператсияш ку. Баъд як духтари бобо савод буд, гуфт, ки нак, мақсад ози и хеле худат мушкилота гап мезанӣ, мақсад падараш ваё дар маҳбасай, ҳози агар корча бизанӣ, барҳам мехӯрӣ, биё ами таваккал ба Аллоҳи пок, чанд қайда насибу рӯзӣ чизе боша, биём я чақа наша, ки вақте ки корча мезанӣ, авҷ мегирӣ ҳами касал, биём и доруҳоро бигиру мақсад нак оператсия. Бо қарз кардам, акаи Муҳаммад, бо айбан қарз кардам, бо лечение кардам, акаи Муҳаммад. Барои чӣ мумкин нест ва оператсия кардан? Вақте ки, акаи Муҳаммад, ами саратона вақте корча мезанӣ, ака, мега вай ами қоидааш ами хел буда, ки авҷ мегирифта ҳамун касал, агар оператсияш намекардай, мақсади корчаш намезадай, бо химия қатъӣ ва ҳамино қатъӣ, бо хеле худованд ака, бо чанд қай бо насибу рӯзита кашида боша, бо мерава. Агар оператсия кунӣ, ҳамун касал авҷ мегира, ранги ов мемонӣ, мега ко савзара мақсад ов мемонӣ, ки чӣ меша. Ба ҳамун хотир гуфтан, ки намеша. Беҳад хай химиярам, ба фикрам, ака, худат медонӣ, қиматай дар Тоҷикистонам, дар иҷарам. Бо қарз кардам, ака, айбан қарз кардам, ида худма лечение кардам. Вақте ки омадам, ака, муҳоҷират омадам, дар иҷарам пеши омадагимда, вақти соли аввале ки омадам, рафтам, ака, дар квартира гуфтам, ки биё ма кор кунам як ҳафта, ба пули квартира метиҳем. Муҳим 5000 буд, ака, квартира, ами як каравот бигӯем, койка место, ака, меган. Мана, ака, ами тоҷикҳои худмо будан ку, мана раҳ надодан, гуфтан, ки не, аввал пула метиҳӣ, баъд медроӣ. Баъд надоштем ки битен аввалда? Не, надоштам, 2000 доштам дар дастам. Русиям қайки аэропорт квартираро омадам, аммо квартира ки адрес додан, гуфт, ки сум надошта бошӣ, намеша. Гуфтам, биё я ҳафта ма мерам, посуда мешум ё пор мешум, ҳастай ҳамуҷа подработка, барои гап мезадам қати занако, мегуфтанд, ки ҳастай. Ҳам 5000 мана раҳ надодам. Рафтам, я занаки, я апай узбек, я занак, рафтам қати ҳаваё, дар вагон хоб рафтам, акаи Муҳаммад, дар зимистони хунукӣ, на об дошт, на алов, ба пишоком хоб рафтам, ака. Обе надошт, ки даже торат кунӣ, намозда бихонӣ ё ки я пиёла об бихӯрӣ. Бегаҳу бегаҳ шӯявай даму чӣ меомад, даму барф мепартояд, чӣ надора, акаҷон, раҳоро меруван ку тари трактор. Экскаватор. Ҳо, дамо экскаватор ки меомад, ди бегаҳу бегаҳ ҳаму шӯяму апа. Баъд шавҳари авай узбек будан. Баъд ҳамо баклачко об меовард, манам баъд як чой мекард, медодам. Унҷа дута вагонак барбабар мондагӣ буд, ки ин этари рӯзора, акаи Муҳаммад, дидам, не ки ба раҳи бад нарафтам, акаи Муҳаммад, пули ҳалол кор кардам. Ҳо, дига зурум нарасида сода, касалим, мақсад саломати мо хуб нест. Айни замон дар куҷо кор мекунӣ? Айни замон дами Федератсияи Россия кор карда содам. Чӣ корае? Дар як ҷо посуда мешудам, ака, дига масалан грех натонистам. Ҳозир як кампирака нигаҳ карда содам, акаи Муҳаммад. Сумшам кама, акаи Муҳаммад, 45 000 метиҳа, пули патент метиҳем, 3 моҳ пас регистрация менем, пули банк меспорам, аиҷа золотой корона қарз дорам, иқа қарзои мардум, бо фарзандо, бо модара рӯй менем, модарма маъюбай. Кӯдако да отдельно, модар да отдельно, бо расходи худ, вай 45 000 вай намерасад. Намеша. Ҳар моҳ 100 000 зоид қарз менем, рӯй менем, ака, айнаи қарз менем, айҷа қарз менем. Ахир намедонам, чӣ мешавад. Ба фикрам, худман мерам, дар кунҷи тирма мешинем, дига нигаҳ наменам, ки мақсад занае, касалай. Безебӣ кор, акай Муҳаммад, ки хунара даҳ пули хок ба нама гирифтан. Агар қарза расчёт кунӣ, хонаро мешава гирифта бо? Як рӯз ҳамета гап задам қати як адвокат, телефона додан, ки гап зан қатиш, ки ами хеле мушкилио шида, ами хеле яй гап задам ба Тоҷикистон ба адвокат. Гуфта, ки мақсад, ҳамун маблағ дар дасти ту тиёр боша, ту сума ҳозироӣ ку, ҳамуҷа ту чӣ ки розигӣ битӣ, дар давоми 2 рӯз мо хоната мегирем, метем. Гу гуфтам, ака, надорам агиҷо, акайҷон, ис ба усна рӯй менем, ба фарзандом, акай Муҳаммад, рӯй менем. Пули банкаи Тоҷикистон барои лечением қарз кардум ай банк, ӯ пули банка рӯй менем, ба модара рӯй менем, ака, бо ба тирмара рӯй менем, ки ягон чиз бихаран, ба вая баран. Ҳеҷ, акай Муҳаммад, 45 000 не, се баровари ойликум ҳар моҳ бо қарз менем, хоҳ айҷа, хоҳ ай Тоҷикистон. Вай намешава, вай 45 000 дар ин вақт, дар ин нарх, дар ин чӣ, вай ҳеҷ намешава. Акай Муҳаммадҷон, баъд и адвокат гуфт, ки агар ами 120 000-е ки ту дар коғаз чанд сум навистӣ, гуфт. Гуфтам, дар коғази мо, дар мо забонхати мо 120 000 сомон навистагием, ки 120 000 сомон ман гирифтаму ҳамин хонара дар ҳамин одам оформить кардам. Ма ҳамин суми ҳамин занака 120 000 не, 160 000 метиму хонама мегирам. Гуфт, коғаз ҳаст? Гуфтам, ҳо, ака, коғазҳо ҳастанд, мақсад, дар ҳамун хона ҳастанд, хай, ки модар маъюбаю ҳастанд, дар ҳамун хешому дар сандиқ мондагиан ҳастанд. Гуфт, ҳавае ки боша, чӣ хеле, гуфт, коғаз дастия? Гуфтам, не, яка, нотариальный. Гуфт, ва ё конкретно тра ай фан карагиян, мақсад, фиреб каран, ай ҳами мушкилот, чӣ хел бугум, акайҷон, истифода бурданда ай ҳамин момент, мақсад, мошенник. Ҳамун адвокате, ки дар ин мобайн дуромад, ӯ адвокатам мошенник. Ҳамин занакерам, ки мақсад, да 120 000 бо 40 000-и дига гуфтам, наметӣ. Бай фикр кард, ки ман хонара мегардонам, метунам, мегардонам, мегирам, меёбам пул. Ҳамун адвокат вая ҳама хел гуфт, ки биё, хонара дар номи ту бикунем, 120 000 битиш, 120 000, 160 000 биёра, тра бития, хонара дар номаш ку дар давоми як сол. Ман, ака, вақт касаш дидам ба 45 000, хайна, посудомойкагиам мекардам, ака, 2000 медодан, раҳпулӣ мекардам, квартирапулӣ мекардам, ака. Гуфти гапҳои чи, дорума мехаридим бо Тоҷикистон, ака, бо қарз мерим. Ба худо қасам, ҳечи намешава, акаи Муҳаммадҷон. Тамоман ҳам қад зурем омадае, ки бовар, акаи Муҳаммад, чанд бор ба худкушиам дуст задаму бо астағфирулло. Гуфтиам гапҳои чи меган, ҳарам мемирӣ, дузахт мераи. Рост, як сӯзан қарздор бошӣ, оромам хов намере давудиню. Неки, акаи Муҳаммадҷон, ана чанд қад зурам омад, ки пишти экран бурмадаму. Гуфти гапҳо чи, талбидан осон неста, яка. Ма то ҳамин рӯза бӯйгӯи говам карем, акайҷон, ки кор карем, меҳнати ҳалол, меҳнати ҳалол хӯрдем. Ма қарз накардам, акайҷон, ки мо хӯрда бошем ё ки сар формаву атр путр карда бошем, ки бӯйгӯи гов накунем. Ман қарзӣ дорум барои чӣ шидам, акай Муҳаммадҷон? Ки вақте шавҳарам, ман ба фикрам, ки гуфтам, ки шавҳарам вақте ки садама кард, хостем, ки ҳаёти ҳамо ҷабрдидара, мақсад, дуай кунем, ки аз дунё нагзара. Ҳам қад дору укол харидем, мақсад, залог мондем, хонаро қарз кардем, аисусу, ки мутаассифона насиби Аллоҳ буда ва ё бандагӣ кардан, хай, иам ҷазоша гирифта шиштай. Не ки, акайҷон, ман хонарам ай даст додам, ина шавҳарам бироварда натонистам, фарзандом дар Тоҷикистон, дар хонаҳои мардум, модари маъюб дорум, як ҳафта, 2 ҳафта агар биёяд, дар озодӣ бошад, боқимондаи, бигӯем, сол чизе дар барнисоҳо ай, ягон кас нигаҳш намена, ака. Ҳамаи ҳамо ва ё, мақсад, мана нигаҳ мекарданд, худам, гуфти гапҳои чи, чишу мекардам, таъминшу мекардам. Ина ҳозир иқа касалам, акау, ина бо вазъияти Россия, акаҷон, медонӣ, чӣ хел қин шидай. Ҳамин худо гуфта содам, боз намедонам, чӣ мешава. Ва худо, ака, саломатӣ ман хуб нест, акай Муҳаммад. Мегум, операция накунам, ки агар операция кунам, барҳам мехӯрам. Ҳамин химиёро гирифтан мегирим, акаву таваккал ба Аллоҳи пок. Ҳамиқа хоҳиш доштум, акай Муҳаммади ҷон, ки мақсад дар хокҳои пот бимирам. Акай Муҳаммад, ҳамиқа хоҳиш дорум, ки як видео мекардӣ, ки ҳами тамоми бародарои мусулмони муҳоҷирои тамоми рӯи дунё, ки хоҳ дар хориҷа ҳанд, хоҳ дар Федератсияи Россия ҳанд, камтаракам ки боша, як кӯмак мекарданд. Зоҳире ки хунама мегирифтам, ака, ба хидмам ки не, ақаллан фарзандо. Мақсад, медунам, ака, ки қине. Оли бисёр одам баъд менависа, ки эҳ, морам қарзӣ дорем, не ки кор кардаво хидмо мекунем. Акайҷон, мушкили ман бисёри бадай. Шавҳару мақсад, ман шавҳари хидма яка. Ина мисол мегӯянд, ки эҳ, наёи Россия, мақсад ита мене занакҳо шу мене таваллуд мене. Инам шавҳари худам, ака, фарзандои худам. Хай, насиби илоҳӣ буд ва садама дучор шид. Ина дами одам дар пешбастӣ мезада, якай Муҳаммад, ами хел мерафта, хунара майдис рафт. Иха қарзидор бо база мине саломатӣ. Хай, сад бо шукри Парвардигор, акайҷону акай Муҳаммадҷон, илтимос, сад илтимос, ами я видео букакаво муҳоҷиро тамоми рӯи дунё. Мо хоҳиш дорум ай бародарои мусулмон, ки хоҳ дар Федератсияи Россиян, хоҳ дар хориҷи кишвар, камакакам ки боша, як хайр кунанд, ака, ки ами қарзо халос шавам, ки қарзо беҳад калонан, ака, зурум намерасам ба 45 000. Айси худам касалам тамоман. Оила ки ман бигӯем, ҳамун фақат ба химияи худам мераса. Ҳозир 3 моҳ пас химия мегирем. Бале, ҳаракат мекунем, бародаро, ҳаракат кунен. Аз сари худи ма саркардагӣ хеле кори хуб мешавад, бародаро. Коре ки кӯмаке дар назди шумо наметова, ин одам метавонад, ки ҳаётша тағйир бита. Рақамҳои картае, ки ман дар болои экран мемонам, аз худи ин зан ҳастай. Мо картҳои худмона ҳеҷ вақт намемонем. Бетараф набошем. Касе ки чӣ қадаре ки метавонад кӯмак карда. Агар ягон чи гуфтан дошта бошен, шумо илова бигӯен, набоша агар, ҷамъбаст мекунем. Акай Муҳаммадҷон, айми золотой коронара май Россия қарз дорум. Хел мену везма маҳкам кардян. Ино барои сообщение шуам омад, ки мақсад веста маҳкам мекунем. Чанд бор занг задам, ки уже просрок шид. Вақте гуфтам, ака, ку омадам, дар вагон хоб рафтам, ҷо надошт, раҳм надодан. 5000 наёфтам, ки дар квартира битем, раҳм нададан, ки тоҷик зани худмо буд, як занаки тоҷик худмо. Айдаҳани дар бегаша дуромадам, намон гуфт, ки не, пула бити, баъд бидро. Ман дар иҷа 45 000, гуфт, чӣ метем, апа? Гуфтам, биё, як ҳафта ман кор кунам, мақсад ина дамиҷа ёфтам подработка. Гуфт, ки не. Баъд буромадам, дар берин шитам, зимистони хунук буд, гиря кардам. Баъд ҳамо акай узбек гуфт қати ҳамо апашка, ки биё, бира, қати мо бес, мақсад як ҳафта. Ба ҳамон хотир, акай Муҳаммадҷон, беҳад азобҳои сахт сарам кашидам, беҳад зӯрум омад, акай Муҳаммад, ки мақсад пишти экран бурмадам. Вақте ки ба бобоҷону лангари мо муроҷиат кардам, ӯ ҳин саломатӣ митари бад набуда, касал набудам, фақат ҳамун хунам да чӣ буд, да музалок буд. Ба хотири ҳамун хунам ба муҳоҷират омадам, ки хай, кор кунам, камерам ки боша, мақсад ӯ занака битим, ки хаб кунаву фарзандора сум роӣ кунаму модара. Ки ака омадам, ҳам худам касал шидам, натонистам дига. Ӯ занака пул дода, банк роӣ кардам, ака, документ кардам, бо қарз кардам, иси натонистем. Ина мега, срокот бичиде, мақсад хунара автоматически хуна дар номи ман гузашта. Ине ки, акай Муҳаммадҷон, агар ҳозир ҳамон маблағ дар дасти ман бошад, метавонам, ки хунама барбигардонам, барое ки нотариальный документ дорем. Намедонам, акай Муҳаммад, кадом проблема, мушкили ма бугум, акай Муҳаммадҷон. Проблемаҳои шумо ҳам хеле ҳам зиёд ай. Хай, мо ҳаракат мекунем, баракат ча Аллоҳ, интизор мешавем. Илтимос менем, бародарои муҳоҷири, бародарои мусулмони тамоми рӯи дунё, камеам ки бошад, як хайру садақа кунанд. Иншоалло, ки дар номаи аъмолшон нависта мешавад, савоб мегиранд. Мақсад, ман зарур мондам, ки пишти экран бурмадам. Гуфти гапҳои чӣ бо мегум, акай Муҳаммад, ки оли агар ки ҳозир запись карда бошӣ, мана баъди ин видео оли бо мебирояд, ки одамои сохтаи СМ Шарипованд. Бо мегум, ки бародарои мусулмон, апаҳо, хуваро, касе ки тамошо дорад, ба номи Оллоҳ, я одами ҷабр дидаи, я одами қамбғалӣ, гуфти дамтари мусибат ба сарам омад. Я одами холисам. Ма акай Муҳаммада номроша, номрошам не, инаму сайтча а Ютуб гирифтан доданам, ки инамиҷа бояд ҷиқӣ, ина Телеграм, ине боя ами акае, ки боя якама қарздорум, худам қариб 300 000 рубл қарздорум. Ҳами гуфт, ки биё, агар не, бобоҷон лангарӣ ки корта буд, ки накардам, биё, месем Шариф да муроҷиат кунем. Мақсад, яке ки вақт дошта боша, худо яке ба гарданат мегири, яке я видео куна. Ҳоли медунам, ака, ки баъди и видео бо мегӯянд, ки одамои сохтаи худчува. Якайҷон, он адамо экран номер ҳаста. Ман наметарсам, ака, на ай Аллоҳ метарсам. Агар да бобоҷон дар кор боша таҳдид кардани ман ё ки далангарӣ, она номерҳоро мемонам дар рӯи экран, ака. Мақсад, муроҷиат кардаму ҳак ман зан будаму зинда ки будам, кори мана буд накардан, ака. Мумкин ман мемурдам дар ҳамиҷа, мумкин мурдаи мана бобоҷон меомад, роӣ мекард мурдара, барое ки мурда, ака, ҳисоб китоб надора. Вай осонтар мешавад, вай ба прибыльнее охи. Иҷа ҳами бародаре, ки ҳози номри шуморо дода, ҳами сайти шуморо гуфт, ки вақте ки муроҷиат кардӣ, ҳамунҷо бояд мегуфтӣ, ки ҳақтро бигиреву бикуне я видео ё ки чӣ куне. Мақсад, корта буд мекард. Ту навистӣ, ки ман проблема дорум, мушкилӣ дорум, кӯмакам куне. Гуфт, ҳеҷ ка туро аҳамият надод. Вақте ки ту мегуфтӣ, ки мақсад, ҳақтро бигире, бикуне, оли барвақт корта буд карод мумкин. Бобоҷон да ё ки Лангулида? Ҳамо ки да, ба ҳам бобоҷон, ҳам Лангури, ҳардиш гуфт, ки мақсад, ки мегуфтӣ, ака. Ака, куман як гап мегум, ки ва ё фақат я пешниҳод менан, мақсад, я блогера не, ки бародарои муҳоҷир, мақсад, саҳми Бале, кӯмака халқи муҳоҷир мекунад. Вай блогерое ки хизмат кардам даишабла сари қавртон намекунад. Ягон блогер ягон чи аз худаш намекунад. Чӣ мурда рӯй карда мешавад, чӣ як муҳоҷира кӯмак карда мешавад, чӣ як ниёзманда кӯмак карда мешавад, халқи муҳоҷир мекунад. Блогерҳо аз пишти ҳамин кӯмакҳои кардагӣ, наоборот, бо инами хеле ҳаромхӯру шайтону даҷҷолу инами хелеш буромадагӣ, ки бе отчёту бе ягон кору бе ягон чизи дига мемона. Я мурда рафтеста, мурдара намедонам, агар чанд сум кироя кунад, дар уҷа ким чанд сад ҳазорро ҷамъ мешавад, ӯро ягон кас суроғ пай намекунад, чунки мурдаа. Вай дар кисаи худи блогер меравад. Ва ин системаро ма шикастанем ҳамроҳи шумо дар якҷоягӣ. Чӣ гуна ҳар як шахсе ки, ҳар як блогере ки канал дорад, реклама мекунад, реклама кунад, аз меҳнати худаш кор кунад. Ва агар ки ягон ниёзманда муроҷиат кард, ниёзманд дар ӯ мондакша, дар бораш видео кард, блогер обязан ае, ки якум кӯмака худаш кунад дар ҳамон ниёзманд. Аз ниёзмандо блогерҳо мехӯрданд ва ҳамин корро ман чапана кардаистам, ки худи блогерҳо бо аз суме ки, аз доходе ки дар рекламаҳошон мегиранд, аз сари ҳамун сумам бо дар худи ниёзмандо хайр кунанд. Ҳамин корро талаб кунед шумо. Ва ин кор хеле ҳам кори хубе, ки Ютуба филтр мекунад. Ҳозир як мода дошта, дига яке мебуроянд, дига кундакис намезанам, ма та мекунам, ма хизмат мекунам, ма сари қаврш кардагӣ, лекин катагӣ аз пушти ҳаминай. Но ира ҳеҷ кас аҳамият наметиҳад. Агар ки мо талаб кунем, ки блогерҳо худшон бо плюс кӯмак кунанд, на ин ки бигиранд, бо кӯмак кунанд ниёзманда, уже местане хеле мегӯянд: «Э, не, нифига». Яъне ки ҳар кас ӯ намуд дили гурда надорад, ки бо аз кисаи худаш бития. Ира ман шуморо гарантия метиҳам, блогеру хеле дилу гурда надорад, ки бо аз кисаи худаш дар сари дар ба ивази оне ки муҳоҷир кӯмак мекунад ба ниёзманд, бо блогерҳо хеле дили гурда надоранд, ки бо аз кисаи худшон бо як лаваки қисми дигаиша, ки аз рекламаҳошон ба даст меоранд, бо ӯшам битиҳанд дар ӯ ниёзманд. И хеле дили гурда надоранд. А ира мо агар ки ҷорӣ кунем, ира мо ҷорӣ кунем, уже на хеле одамо кам мешаванд. Акай Муҳаммад, иҷозат метиҳӣ, як чиз бугӯм? Бале. Ман фикр менам, ки мақсад, мурдаҳоро барои чӣ ки дар границаҳо мераванд тез, мақсад, як ҷоя мурда шава, ҳамаи корро мепартоянд, мераванд, барое ки ай ҳаққи ӯ мурда пули калон мемона, шу ай зинда намешава, ака. Ба хотире ки ина ман зинда будам, зинда муроҷиат кардам, зинда навистам. Мақсад, айма ягон толк фоида нест, ами фақат ами мақсад, проблемаи худма мегӯм. Вақте ки мурда мемира, ака, Худованд накуна, Парвардигор, хаяки насиби илоҳия, хонаводаи ҳамун мусибатдор фақат кӯшиш мена, ки ҳамун мурдара, мақсад, ба хонаи вайра биёранд. Ва ё дигар намепурсанд, чанд қа муҳоҷиро сум партофтанд, чанд қа ёрдам карданд, чанд миллион, чанд ҳазор шид, я ҳеҷ ка намепурса, ака. Мақсад, ба бесаводии худам ҳамеша медонам, ки фоидашу мераса вай. Агар мумкин, ки манам мегуфтам, ки биёе, яка, мақсад, видео бикӯ, ҳақта бигӣ, мумкин ки мана ба гардан мегирифту ба кӯмаки муҳоҷиро ҳам ва ё пул кор мекарданд, ҳам хунама мепровардам. Не ки хай, насиби ҳарамхӯришу набудай, накарда. Акаи Муҳаммадҷон, ман ҳеч кара ганда наменем. Фикри, мақсад, ақидаи худмае, ки ва ё мегӯянд, ки мо хизмат менем, да сина мезана ва ёш, ки мо хизмат менем дар, мақсад, халқи муҳоҷир. Ина яташ ма, ака, ман 2 сол шуд қафои вай давида содам, ака. Омада, мақсад, 2 сол ши давида содам, менависем. Ба худо қасам, шаве несте, ки нанависам да ҳаму смсошу, да чишу, да ватсапошу, да прямой эфир, да комментариёҳо, да ҳамашу. Ягон ҷавоб нест, ака. Бо оли медонам, ки баъди и видео, ака, оли ранги дига занакҳо таҳдид кардан, боз занг мезананд, иш як ҷой, иш, мақсад, таҳдид. Ман, ака, наметарсам, ман Аллоҳ метарсам. Мақсад, ман як одами холиси худоим, на одами сохта ягон кас. Он, ака, ҳамаи документҳои банисара партофтумуд, гирифти, акаҷон, ко ҳамаи, мақсад, документҳоро бо на номрое, ки барои Тоҷикистон. И кори мо ягон чизи сохта нест, ака, ягон вай нест. Акаи Муҳаммадиҷон, чанд қазурум омад, мушкили ман якта набуд. Мақсад, хай, як қарзом тоқа мебудан ко, ака, мефаҳмам, муҳоҷирӣ қине ба ҳамарам. Кор мекардам, худам саломатим хуб мебуд, медодам. Не ки, акаҷон, аиси шавҳарам да маҳбас, дута фарзандам ятим да дарои мардум, хунама гирифтанд, модарам маъюб, худам азам нест, иқа қарзи дига буда болом, иҷа то уҷа. Беҳад зурум омад, акаи Муҳаммад, ки дига ҳечи раҳ наёфтам. Худма бикушам, акаи Муҳаммадиҷон, ҳарм мемирам, рост ӯ дузах мерам. Мега, ки агар як сӯзан қарздор бошӣ, ҳамун сӯзана барнагардонӣ, мақсад, чанд қа мушкиле авай ҷавобтӣ. Бо иқа қарзи мардум дар болом, акайҷон, мефорам, ки ами ая каси я риштаа қарздор набошам, ки мурдамам, акайҷон, ки ай ман бача нестан, ака, духтаракан. Бача бошанд, ки бо пига калон шидан, бигӯянд, ки хай, ачаи мо қарздор буд, худо раҳматш кунад, биё кор кунем, метиҳемш. Дута паршикаста, акайҷон, оё чӣ кор кара метавонанд? Ба ҳамон хотир, акаи Муҳаммадҷон, бахшиш, ки бисёр гап задам. Ҳазор раҳмат, ки дар муддати кам, мақсад, ҷавоби смсо, муроҷиати моро қабул кардӣ. Ҳазор раҳмат ба падарат, Аллоҳ баракатат битияву Худованд душманота кур кунаву Парвардигор ҳамаи бародарои мусофири муҳоҷири мусулмонора дар паноҳаш нигаҳ бидораву дунёро тенҷӣ куна. Илтимос, сад илтимос, ҳамиқа хоҳиш дорум, ки кӯмак кунанд, кӯмак кунанд, акайҷон, ки сами кам акакам ки боша, саҳми хучо бигузоранд, садақа кунанд, иншоалло. Мега, садақа ради балоай. Худованд ин рӯза дар сари ҳеҷ ка нишонати, акайҷону. Беҳад илтимос дорум бо ай бародарои мусулмони тамоми рӯи дунё, ки ҳами касе ҳами видеоро тамошо кард, саҳми хуча бигузора, иншоалло, ки баракат меёвад. Беҳад зарурам, акайҷон. Бале, иншоаллоҳ, мешавад. Бародаро, бетараф набошед, фикра худатон дар комментария бинависед, дар видео лайк мондана фаромӯш накунед. Ҳатто агар кӯмак карда ҳам натонистед, як каф дуо ё ин ки видеоро ба ягон каси дигар ирсол кунед, то ки шумо сабаб шену он кӯмак кунад ва шумо дар ин кор савоби худо намегиред. Ҳамада хайр, то видеоҳои оянда. Лайку, подписаться дакме. وفا اگر ز کس بینم، ز خود بیگانه میگردم. من آن شمعم که بر گرد سر پروانه میگردم.